19 نوامبر президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Гулистон бо роҳбарон ва фаъолони вилояти Суғд мулоқот намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст дастовардҳои сокинони вилоят, сафари корӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳо ва рафти корҳои ободонию созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳо ба ифтихори таҷлили сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро натиҷагирӣ намуданд. таъкид гардид, ки дар доираи нақшаи корҳои ободонию бунёдкорӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ то имрӯз дар ҳудуди вилоят 12066 иншооту биноҳои иҷтимоию истеҳсолӣ бунёду азнавсозӣ гардидааст, ки ин 115% нақшаро ташкил медиҳад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз фурсати муносиб ба мардум ва соҳибкорони бонангу номуси вилоят барои заҳмати ватандӯстона изҳори сипос намуданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон андешаронӣ намуда иброз доштанд, ки то имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои вилоят дар доираи 92 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ маблағи беш аз 11 миллиард сомонӣ амалӣ шудааст. ҳоло барои боз ҳам баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони вилоят ва ободу пешрафта гардонидани он татбиқи 19 лоиҳаи дигар идома дорад, ки дар доираи онҳо 2,6 миллиард сомонӣ аз худ гардидааст. гуфта шуд, ки лоиҳаҳои зикргардида асосан ба сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо, рушди соҳаи энергетика, таҳкими соҳаи кишоварзӣ, таъмин намудани устувории зидди офатҳои табиӣ ва ҳамкории минтақавии иқтисодии Осиёи Марказӣ тавассути бунёди долонҳои нақлиётиву иқтисодӣ равона шудааст. зимни таҳлили натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии вилояти Суғд дар 10 моҳи соли равон таъкид гардид, ки ҳарчанд дар вилоят дар ин давра нақшаи ҷамъоварии андозҳо бо дар назардошти андози иҷтимоӣ 106% иҷро гардидааст, аммо бақияи қарзи андоз тамоюли афзоиш дорад, ки андешидани тадбирҳои таъхирнопазирро тақозо менамояд. сарвари давлат дар робита ба вазъи соҳаи саноат дар вилоят ба масъулин супориш доданд, ки барои ҷалби бештари сармоя, рушди истеҳсолоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигарондашуда тадбирҳои иловагӣ андешанд. аз натиҷаи машварати кории роҳбари давлат, ки 25 апрели соли равон вобаста ба масъалаҳои ҳарчи зудтар бартараф кардани мушкилоту масъалаҳои ҳалталаби соҳаи энергетика баргузор гардида буд, ёдовар шуда муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин супориш доданд, ки барои пешгирии ҳолатҳои истифодаи ғайримақсадноку ғайриқонунии нерӯи барқ ва дигар қонунвайронкуниҳо дар ин самт тадбирҳои қатъӣ андешанд. баҳри иҷрои пурра ва самараноки барномаҳои давлатии бахши кишоварзӣ, роҳбарони соҳа ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ аз сарвари давлат супориш гирифтанд, ки барои сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ кардани ҳосили зироятҳои тиромоҳӣ, бахусус пахта, инчунин пешгирӣ намудани талафот дар соҳаи паррандапарварию занбури асалпарварӣ чораҷӯӣ намоянд. дастуру супоришҳо ҳамчунин доир ба омодасозии заминҳои кишт, мунтазам таъмин намудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифат ва баландбардоштани иқтидори содиротии кишвар дода шуд. зимни таҳлили вазъи соҳаи маориф, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки дар баробари бунёди даҳҳо иншооти соҳаи маориф дар ҳудуди вилояти Суғд биноҳои 54 муассисаи дигар дар ҳолати садамавӣ қарор дошта, 32 бинои муассисаи таълимӣ бо таъмири асосӣ ниёз дорад. инчунин дар 4 муассисаи таълимии хонандагон дар 3 баст таҳсил мекунанд. масъулини сохторҳои марбута вазифадор шуданд, ки доир ба бартарафсозии мушкилоти зикршуда ва ҳалли дигар масъалаҳои соҳа чораҳои мушаххас андешанд. дар вилояти Суғд 22 муассисаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ бо фарогирии беш аз 10,000 хонанда ва 22 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ фаъолият дорад, ки дар онҳо 23,000 донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шуданд. вале заминаҳои моддиву техникии ин муассисаҳо, бахусус озмоишгоҳҳо ва таҷҳизоти
تعلیمی و استحصالی آنها بهبودی جدی تقاضا می‌نماید. رئیسان ولایت سوخت و شهر و ناحیه‌های آن سپارش گرفتند که برای تعمیر و تجدید مؤسسه‌های مذکور تدبیرهای عملی اندیشیده برای کسب آموزی شهروندان شرایط مساعد تعلیمی و استحصالی مهیا سازند. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان اثنای بررسی وضع ساحه تندرستی و داروسازی دستور دادند که با استفاده از نعمت‌های بی‌بهای طبیعت به خصوص هزارها نمود رستنی‌های شفابخش از جمله رستنی‌های داروواری برای تشکیل کارخانه‌های داروسازی با استفاده تکنولوژی و استانداردهای معاصر چاره‌های مشخص اندیشند. راهبر دولت محترم امامعلی رحمان ضمن ملاقات با راهبران و فعالان ولایت سوخت همچنین وضع رعایت قانونیت و ترتیبات و انتظام خدمتی را محاکمه نموده تاکید داشتند که در ولایت چندان قانع کننده نیست. حالتهای زیادی تلفات بی اساس قوه برق، نپرداختن یا از آن خودکنی مبلغ استفاده آن و زیاد گردیدن قرضداری استفاده قوه برق از مسئله های تشویش‌آور در این ساحه نامیده شد. در فراورد سخن راهبر دولت محترم امامعلی رحمان بار دیگر توجه راهبران و فعالان ولایت را به مسئله استقبال ارزنده جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی جلب نمودند. تاکید گردید که هر یک ما وظیفه داریم تا به خاطر تحکیم من بعده موقع کشورمان در عرصه بین المللی بیش از پیش تلاش نماییم و زحمت کشیم. بعد سخنرانی سرور دولت محترم امامعلی رحمان، رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده و راهبران شهر و ناحیه‌های سوخت اید به اجرای دستور و سپارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و رشد و پیشرفت ساحه‌های گوناگون حساب دادند.